خب یک بار دیگه السلام علیکم. اگر شما записи ефира дидаста бошен беҳтарин. имрӯз медонед оиди чӣ гап мезанем? Имрӯз оиди чӣ хел забони русиро шумо метавонед бепул дар соли 2026 омӯзед. Албатта дар инҷа ягон чизҳои роҳҳои пулакиша ман намегӯям, фақат роҳҳои бепул омӯхтанаша ва ин чиз барои шумо конечно дар кор аст. То охириша тамошо кунед. Ман ба шумо ҳозир ҳама чизро мефаҳмонам. Камтарак интизор мешавем, дигарон изози медароянд ва бо ҳамин эфири имрӯзаро оғоз мекунем. хоб дидаистам, навистаистен, дидаистам. Камтарак интизор шавен. сар мекунем. овози ман ҳаст, ҳама чиз 100% аст, значит мо метавонем оғоз кунем. ва чизе ки дар экран мебинед ин китоб аст ва ин китоб бепул аст. ҳозир ман ба шумо чӣ хел скачат кунед, чӣ хел дар телефон аст, хоҳед дар ноутбук аст, хоҳед дар айфон, хоҳед дар андроид истифода баред ва бо ҳамин китоб забони русиро омӯзед. ман ба шумо мефаҳмонам, бовар кунед ин чизи ин китоби беҳтарин аст, зеро ки китоб бепул аст. Ҳама главниш мисли дигар хел китобҳо китоби пулакӣ нест. ана китоби бепул аст ва ссилка барои скачат кардани китоб дар комментарий ёки дар описании ана ҳамин видео истодааст. хоб давайте тогда ман комментарии шуморо дида натунистам. ҳозир дида иста будам, боз гум шуд куҷои. хоб сейчас ещё раз попробуем. Ну давайте. ёфтам. Телефон қади диромадам, ҳеҷ гап нест. хоб эфир сар шид. Касе диромад, надиромад. Всё, ина дар телефонам кушодам. Овоз ҳаст. хоб бинед, метавонед если что ягон саволо бошад, агар дар поён нависед, поёнда чат истодааст. Чат яъне комментария. бинед, русский язык с нуля для начинающих, яъне забони русӣ ана аз нол барои нав омӯзон, аз сифр барои нав омӯзон. ин китобро барои чӣ нишон дода истодам? Ин китоби бепул аст. Албатта роҳҳои омӯзиши забони русӣ бисёр аст. ҳар кас бо ҳар роҳ забонро меомӯзад. Касе бо хондани китобҳо, касе бо хондани бо асуд кардани луғатҳо, касе бошад бо асуд кардани ибораҳо. барои албатта бепул омӯхтан барои шумо ҳама чиз дар кор аст. ба шумо ҳам грамматика дар кор аст, чӣ хеле ки мебинед, ҳам луғат дар кор аст, ҳам диалогҳо, ибораҳои дар корӣ ва албатта ҳам машқҳо дар кор аст, ки то ки ҳамин чизҳоро машқ кунед. ин ҳамин китоб айнан барои шумо аст. ин китоб аввал пулакӣ буд, 2023 навистагиаст ва ба хулосае омадам ки китобро бепул кунам. Сабабаш чист? Сабабаш он дар он аст ки медонам бисёри мардуме ки мардуми тоҷики мо дар зачем ҳамин чизо, мардуми тоҷики мо ки дар Россия ҳастанд ё ки дар дигар ҷо ҳастанд, албатта аз забон танқисӣ мекашанд, яъне забонро намефаҳманд, намедонанд, ёд намегиранд, ба ҳисоби ки мақсад шароити хондан надора, ҳисоби ки вақти холигишон кам аст. ва ба ҳамин хулоса омадам ки ҳамин китобро барои шумо бепул кунам, то ки шумо аз дил хоҳ ҷо хонед, аз худ кунед, самостоятельно бепул ба ягон кас ягон сум надода, ягон чизро харид накарда шумо ёд гиред. ана бинед, дар ин китоб ҳама грамматикаи забони русӣ бо забони тоҷикӣ аст. ҳама грамматикаш 4000 луғат дорад. Диалогҳо дар ҳар темаҳо, ибораҳои даркорӣ аст. Китобро чӣ хел скачат мекунед? хоб ана ман намедонам чӣ хел ана ин эфири мо бошад, агар прямо эфир рафта истодааст, дидед? як бор обновить мекунем, бояд оз нишон диҳад. если что эфира стоп мекунем. Бинед, ина дар ана описании ана ҳамин видео дар тагаш бинед,
ссылка сюда аст. Барои Android ва барои iPhone. Агар шумо iPhone дошта бошед, барои iPhone-ро пахш мекунед. Барои агар Android дошта бошед, Android-ро пахш мекунед. Мисол бигӯем Android-ро пахш мекунем. Ва меброяд. Программаи мо инамин аст. Бинед. Инами значогаш. Дидена забони русӣ барои омӯзон навистагӣ аст. Значогаш школалера значогаш истодааст. Ин барои Android аст. барои телефонҳои Android ки 50,000 зиёда аз 50,000 одам аллакай скачат кардаги аст ва дар инҷо дар описание навистаги аст ва чӣ хел чӣ кор бикунед, последнее обновление кай баромадаги аст, ҳамаша навистагӣ. Дар инҷо метавонед отзывора бихонед. Албатта ҳаста баъзе отзывое ки баъзеҳо фикр мекунанд ки дига хела. Албатта ин отзива пеш мондаги аст. Пеш вақте ки чи китоб пулакӣ буд. ҳозир китоб бепул аст ва отзывора бинед чӣ хел аст. Отзывои зур. Ана ин барои Android аст. Если что я чизи дигарро дар инҷо гуфта мегзарам. Дар инҷо як китоби дигари мо ҳастай. Тестои экзамен барои гирифтани патент бепулаш ин ай. Бепул тестҳои экзамен барои патенти 2025 ки оли обновид нашудааст. 2026 ҳам ҳамин савол аст. Ин низ дар ҳамин ҷо ҳастай. Хоб, ссылкаша чӣ хел ки дидед дар описание аст. Хоб, барои iPhone бошад. Агар барои iPhone пахш мекунед ва аҷдод мекунед ки ҳам барои ҳамин iPhone ҳам барои чӣ хел бигӯм, ҳам барои ноутбук аст, ҳам барои iPhone аст. Бинед. Русский алфавит пахш мекунем ва ина бинед чӣ хел алфавити зура. Чӣ хел текстои хушрӯ дидестен? Текстои хушрӯ. Ина диалогаш. Смотрите. Гӯш кардани диалог. Диалог. Ман ҳамин овозашо гирём кардам ё ки не? Да. Тема наиболее Намебинам овоз ко аст. слова и выражения. Намедонам ба шумо овозаш ҳаст ё ки не? Яки дар ман овозаш набаромада истода. Здравствуйте. Хоб, намедонам аз чӣ сабаб бошад. Диалог. Смотрите. Гӯш кардани диалог. Здравствуйте. Намебинам овоз ко аст. Ассалому алайкум. Час ё ки не? Яки дар ман овозаш набаромада истода. Да, кам овозаш бидай. Намедонам аз ҳисоби ана микрофон бошад. Ана хоб, овозаш набуд. Хоб, бинед. Дар инҷа диалогаш ҳаст. Поёнтар меравед. Ана ҳамин диалог бо тарзи текст аст. Яъни мо ҳам аудио кардаги ҳастем, шутоби шумо гӯш кунеду бифаҳмед ки ана чӣ хел талаффуз карда мешавад. Ва луғатош. Луғатош ҳам бинед 6 минут, қариб 7 минут луғат аст. Луғатҳоро гӯш мекунед мазза карда. Вақте кор кардаисти мазза карда, гӯш карда хонда мегирӣ братам. Чизи бепул. Чизи бепул албатта на ҳама ин қадар чиза бепул мегӯянд. Хеле чизҳоро одамо мефурӯшанд. Бовар кунед. Ман барои шумо бепул кардам. Шутоби чӣ? Шутоби шумо ана ёд гирен, як бор гӯен ки раҳмат ба ҳамин ака, тамом басай барои мо. Тоҷикӣ навистагӣ аст. Аломати зада бо инамин знак нишон дода мешавад. Дар забони русӣ аломати зада қоидаи муайян надорад. Ана дидед тоҷикӣ қати. Бача, тоҷикӣ қати навистагӣ тарҷума кардагим ҳамаша. барои шумо дар инҷа овардагиам чӣ хел хонда мешавад, атест навишта мешавад, отест навишта мешавад. Но мо атест мехонем, тарзи хонданошам братои ман навистагиам ҳамаш дар ҳамин китоб аст. Ва ин китоб албатта ссилкаҳои ҳамин таги эфир кор накунанд. шумо метавонед аз куҷо биёбед? Шумо метавонед ба телеграми мо дороед. Ина ссилкаи телеграм канал. Бо куҷо равед? Хоб, ина ссилкаи телеграм канали мо. Телеграм канали мо медароед. Сейчас подождите. Бинед 35,000 подписчик дорем. 35,000 подписчик дорем. Мо эфира дар ҷа партотим, што бода мо бинанд. Ана дар инҷа ина болотар бинед, инҷа бинед. Инҷа бо чӣ қадр чизҳои бепул, ҳар рӯз ана луғатҳои бепул. Ба ин китоб аст. Китоба рушд ин ҳамин чиз аст. китоби пештара буд. Ин чиза ба фикрам хабар дорем. Ман нишон додагиам. Хоб, ида инҷам ссилка ҳаст барои iPhone, барои Android. Боз луғатҳо дидесен чӣ хел чизҳои бепул. Чизҳои бепул ба ман ба шумо гуфтам фақат чизҳои бепулро нишон медиҳам ба шумо ки ина ҳай тест кор мекунед. Марҳамат, тестҳои бепул. ҳар рӯз 10 та 15 та ки соли нав буд камтар истироҳат кардем. Агар не ҳар рӯз мепартоем ҳамин чизҳо барои шумо аст.
خب این همین راههای بپول آموختن زبان روسی، یعنی به یگان کس به یگان سوم دادن، یگان چیز نخریدن. شما میتوانید با تلگرام کانال شکولا لی ابونه شوید که نامش شکولا لی است، با زبان انگلیسی 35000 подписчик دارد. این یک بپول. دیگه‌مش کتابی زبان روسی از صفر برای نوآموزان رو скачать میکنید. ссылкаш در تلگرام کانال و در انا همین تگ описание نمی прямой эфир دارید. دیدین چه خیلی است. در همه جای استود است، می‌دارید همه چیز رو скачать میکنین. все. خواهی برای اندروید، خواهی برای آیفون، خواهی برای چه بگم با شما کامپیوتر کار میکند. همش ссылка برای آیفون و چه کامپیوتر انا همین است کار میکنند. انا اگه بیاید کامنت‌ها شما رو میخونم. اگه ما روسی را اوقات نمیدونم چه یاد گیرم. این های برات همه راهاش گفتم. راههای به پول آموختنش گفتم. ссылка در описание прямой эфир است. эфир сохранить میکنم. تگش میمونه ссылка. بدروی скачать کنیم براتون ما تماما روسی رو نمیدونم. لغت است خود برات. درس قبول میکنی نه حاضر حاضر نه حاضرش درس قبول نمیکنی. انا ما پاکش تو درسمون نرفته است برای که قبول تمام شد. خب این هم قدر چیز است. بدروین скачать کنید پروگرامش. انا این های значокش. خب این هم خیلی چیزا دارد. این هم خیلی از خودت نبرید. خب تو برای کامپیوتر و آیفون باشد اگر نمیخواد روگ یک دیزاین دیوانگی انا در سایت shkolale.ru است. если что میتونین با سایت shkolale.ru بدروین. اینها میتونین در جنیس همه چیز رو در کره دریافت کنین. همه چیز هسته معلوماتو اویدی ما اویدی کاروی ما در سایت شکلاله. من یکم با رکلام نکردم راستی گپ برای که خوب نمیبینم چیزا را نه همه یه بار شما نشون داده رفته استم و در اینجا البته کتابا هست. تاجیکی خط میخواین تاجیکی خط، روسی خط میخواین روسی خط بخونین. ویسه تاجیکی تو لب نوید نشده. خب این تلگرام کانال ما که بجانیز همه چیزا بپول است. همین قدر چیز بود تا افرای دیگه در پناه خدا باشد. حتما اون چیزایی که من به شما گفته گذاشتم استفاده برید، زیرا که خیلی چیزا رو همه به شما نمیگوید و دسترس نمیکنند. так что давайте همتون با برای کار.